дар шаҳри Турсунзода аввалин бинои хушсохти замонавӣ бо номи Regal Royal Towers бунёд мегардад. ин бинои истиқоматӣ аз 12 ошона хонаҳои аз 1 то 3 ҳуҷрагӣ иборат буда, дар қабати аввал маркази савдо, кӯдакистон, толори тамрини бадан ва дар назди комплекси истиқоматӣ таваққуфгоҳ ва майдончаи бозиҳои кӯдакон фароҳам мегардад. Корҳои бунёдӣ бо истифода аз масолиҳи босифати сохтмонӣ ҷараён дошта, аз тарафи ширкат ба стандарти замон мувофиқ будани бино кафолат дода мешавад. Дар ҳолати набудани қувваи барқ, ҳаракати лифт ва об таъмин мегардад. аз тарафи сохтмончиён дару тирезаҳои аълосифати туркӣ дамафон насб гардида, фаъолияти посбон ва хизматрасонии коммуналӣ роҳандозӣ карда мешавад. дар назди комплекс мактаб, кӯдакистон ва беморхонаи марказӣ фаъолият менамояд. дар умум бинои мазкур бо тарҳи муосир бунёд гардида, ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ мебошад. шумо метавонед бо пешпардохти 50% маблағ соҳиби манзили зист гардед. суроға шаҳри Турсунзода, маҳаллаи 9 рӯбарӯи боғи баҳории Истиқлол. Regal Royal Towers кафили зиндагии шоистаи шумо.